маркази миллии тавонбахшии чорбоғ барои кӯдакону наврасони дорои имконияти маҳдуди ақливу ҷисмонӣ мисли равза нест, ки онҳо аз он фардои дурахшони худро мебинанд. дар ин даргоҳ ин гурӯҳи аҳолӣ доим таҳти назорати мураббию парасторони ғамхор ва ҳамшираҳои шафқат қарор дошта аз ғамхориҳои ҳукумати кишвар баҳраманданд. чун аксари онҳо оилаи худро надоранд, ин даргоҳ барояшон хони падариро иваз намудааст. ҳарчанд бошандагони ин ҷо тани солиму ақли расо надошта бошанд, аммо қалби пурмеҳр доранд. кормандон бошанд, мекӯшанд заррае ҳам бошад рӯзгори як маромашонро рангинтар созанд. қисми зиёди бошандагони шӯъбаи якуми муассиса ин кӯдаконе ки аз хона интернати рақами яки шаҳри душанбе мебошад, аз он ҷо ба муассисаи мо гузаронида шудаанд. баъд баъзан кӯдаконе ҳастанд ки онҳо падар доранд ё модар не, я ним ятим ҳастанд ё ки ятими кул ҳастанд. шӯъбаи дуюмам айнан ҳамин гуна кӯдакон бо чунин ташхисҳо, лекин онҳо роҳ гашта метавонанд. онҳо дар давоми шабонарӯз 24 соат таҳти назорати кормандон ва инчунин табибону ҳамшираҳои шафқат қарор доранд. инчунин марказ дорои шӯъбаи тавонбахшӣ мебошад, ки онро шӯъбаи сеюм ном мебаранд. аниқтараш оилаҳое ки фарзанди маъюб доранд имкон пайдо мекунанд муддати 21 рӯз табобату тавонбахшӣ гирифта вазъи саломатии фарзандашонро беҳтар гардонанд. муҳим аз ҳама хизматрасониҳо ройгон аст. ин аст ки дар ин макон корафтодагонро аз тамоми гӯшаву канори кишвар вохӯрдан мумкин аст. дар шӯъбаи тавонбахшии мо аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ кӯдакон бо роҳхати вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муҳлати 21 рӯз ташриф мебиёранд. дар ин ҷо ҳамроҳи онҳо тамоми мутахассисон ва коригарони самти иҷтимоӣ кор мебаранд. инчунин дар ҳамин шӯъбаи мо муддати 1 сол мешавад ки волонтёр, яъне мутахассис аз давлати ҷопон Юкасан Кинашита фаъолият мекунад. доимо дар самти беҳдошт ва тавонбахшӣ ба мутахассисони мо дарсҳои назарию амалӣ мегузаронад. кӯдаконе ки дар давоми 21 рӯз ба тавонбахшӣ фаро гирифта мешаванд, бо 4 маҳал хӯроки гарм, ҷойи хоб таъминанд. шароитҳои будбоши онҳо пурра ба танзим дароварда шудааст. чӣ тавре гуфтем кӯдакони ду шӯъбаи аввал ки шумораашон қариб 200 нафарро ташкил менамояд, ин маконро хонаи худ меҳисобанду кормандони ин ҷо пайвандонашонро иваз намудаанд. яке аз онҳо Марями хурдакак аст. бо вай мо дар яке аз чорабиниҳои ин муассиса вохӯрдем ва ӯ бо ҳушёриву сухандониаш дарҳол диққатамонро ба худ ҷалб намуд. маълум шуд ки пойҳояш фалаҷ бошанд ҳам, лек ақлаш расост. баъди гузарондани ҷарроҳӣ омоси гигантии сутун муҳра ба шӯъбаи мо интиқол дода шуд. кӯдак ақлан солим мебошад ва фақат қисми поёнии бадани ӯ фалаҷ шудагӣ мебошад ва ӯ ҳаракат бе ёрӣ ҳаракат карда наметавонад ва доим ҳаракаташ бо воситаи аробачаи маъюбӣ баром монда мешавад. ва бениҳоят кӯдаки зирак, доно, якчанд шеър аз ёд медонад. доим дар муносибат бо дигарон бисёр кӯдаки кунҷкоб астай. дар чорабиниҳои муассиса доим фаъолона иштирок мекунад. бо аробачаи маъюбӣ хеле ҳам моҳирона ҳаракат мекунад. ҳангоми суҳбат Марям ҳар як суханашро андеша карда баён менамуд. ҳарчанд бемории вазнин дорад, вале хотирааш қависту айёми кӯдакиашро дар хонаи кӯдакон хуб дар хотир дорад. ба кормандони ин ҷо низ барои кӯмакашон миннатдор аст. дар детмалудкам ҳамаи дугоном буд. номҳои дугоном ҳамаш чӣ ном доштак? робия, умар, умеда, фотима, ҳамашам муҷада буданд. худам дар муҷа хеле михолаҳо нағз мебинам. шукрона, фотима, зурот хонашон рафтагиян, мактаб рафтагиян, шукронаро очаш бурдагӣ буданд. мара апи паврина, апи комила мада ёрдам медиҳад. авқотаро мон
метиян апи комила авқот метиян қатимо ёрдам метиҳад баъзи холаҳом шав дар хоб мекунанд авқот метиян сар мешаванд ба дандонҳоямо мешаванд. мувофиқи ҳуҷҷатҳояш падару модари Марям маълум нестанд. аз ӯ ҳанӯз дар таваллудхона даст кашидаанду навзодиашро дар хонаи кӯдакон гузарондааст, вале барои ноумед нашуданаш дар ин бора касе ба ӯ чизе нагуфтааст. вай ба худ модари хаёлие бофтаасту пайваста бо ӯ бо телефон суҳбат мекунад. очам ҳаста, падарам нест. очам қатъи апи комила зиндагӣ мекунанд ку ҳава ҳамун ба кам кам дар телефони комила занг мезана ба мегӯяд ки ба ҳоли корош бисёр аст, барои ҳамин корош бисёр аст, корош тамом шавад ба хабаргирӣ меомад. не ҳоли короша буд кар шуда, ҳоли ба мебиёяд мегӯяд ки духтарҷон апи комила ғам надодӣ, ман мегӯям ки не ғам надодам. гуфтадак ки оча мега духтарҷон ман туро ҳоли кором тамом шава мебарам. дар ин ҷо бо кӯдаконе ки каму беш қобилияти ақлонӣ доранд машқҳои омӯзишӣ гузаронида мешавад. ба онҳо расмкашӣ, навиштани ҳарфу рақам ва шиносоӣ бо муҳити атрофро меомӯзонанд. марям ки ақлаш комилан солим аст, ин гуна машғулиятҳоро дӯст медорад ва доим аз пайи омӯзиш аст. компютер меҷиқам, мишкача меҷиқам, янгон ранг мекашам, баъд менависам, худам калон мекунам майрам ва мара апи комила вай мекунад меҷиқад. маълимаҳо апи мутриба, апи паврина, апи комила ҳама ёд метиҳанд. ба мара офарин мегӯяд, духтари соз нағз шеъроша медонистад. номаш майрам ном дорад. хатлонияму мулқи бадахшон дорам, водии пур аз ганҷи зарафшон дорам, хуҷанду ҳисору ғарб пайванди ман аст, як модари ҷон Тоҷикистон дорам. чун дигар кӯдакони ин синну сол Марям низ дар дил орзуҳои зиёд дорад, вале орзуҳои ӯ аз дигарон фарқ мекунанд. вай орзу дорад ки зудтар шифо ёбаду ба по хезад. мехоҳад духтур шаваду ба дардмандон даво бахшад. бояд ман калон шавам, ман духтур шавам, ман медсестра шавам. бояд ман дорои кӯдакҳоро тиям. поам ҳоли кор накард шуда. ҳоли ман боло кам кам боло рафтадам санатория. акиди шуд ба машқ метиҳад, почая ихел мекунам, бо боло мекунам, ба лесница почама зону мекунам, қадам мемонам, ба акиди шуд мебиёрад, палата меспорад. ман соз мешам, калон мешам, ман мактаб меравам. чӣ тавре гуфтем, Марям дар таассуроти худ симои занеро офаридааст ва ӯро модари худ меҳисобад. ҳарчанд он занро боре ҳам надидааст, вале нисбат ба вай меҳри беандоза дорад ва мехоҳад зудтар бо ӯ вохӯрад. очаҷон, мара хабаргирӣ биёед. ба шумо биёед, мара хабаргирӣ биёед, мада ҳар чиз биёред. қатитон чақ кунам, гап занам, тезтар биёед. ман шуморо ҳамин қадар бисёр ёд кардам. коротон кай буд мешавад, коротон кай тамом мешавад. биёед, мара хабаргирӣ биёед. мо бошем умед бар он мебандем ки модари ҳақиқии Марям зиндаву саломат асту ин лаҳзаҳо муроҷиати духтарашро мешунавад ва ба дидорбиниаш меояд. боки ба ин духтараки зиндадил саломатӣ хоҳонему таманнои онро мекунем ки орзуҳояш ба зудӣ ҷомаи амал бипӯшанд.